ҳамасола бо супориши раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва супориши роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо мақсади ба пуррагӣ ҷалб намудани воситаҳои нақлиёт ба муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ ва ба пуррагӣ ҷамъ намудани андоз аз соҳибони воситаҳои нақлиёт дар қаламрави ҷумҳурӣ ва шаҳру ноҳияҳои вилоят мутобиқи нақша чорабиниҳои мақсаднок бо номи шартии назорат аз санаи 1 август то 10 августи соли 2020 амалиёти муоинаи техникӣ гузаронида мешавад. аз аввали соли 2020 то 26 моҳи июли соли ҷорӣ теъдоди 7950 далели қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ошкор карда шуда 2943 ронандаи воситаҳои нақлиёти гуногун тамғаи худро дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ гузаронидаанд. барои истифодабарандагони воситаи нақлиёт бо шишаҳои сиёҳкардашуда ба 301 ронанда иҷозатномаи дода шуд. ҳадафи асосии гузарондани воситаҳои нақлиёт аз муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ ин сари вақт бартараф кардани камбудию норасогиҳои техникии воситаҳои нақлиёт дар ҳолати хуб қарор доштани автомашинаҳо буда бари пешгирии садамаҳои роҳу нақлиётӣ равона гардидааст. аз ин рӯ шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба сами ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт мерасонад ки воситаҳои нақлиётии худиро аз муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ сари вақт гузаронанд. ғайр аз ин бояд қайд намуд ки барои гузарондани воситаҳои нақлиёт дар ноҳияҳои вилоят аз муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ автомашинаи сайёр сафарбар карда шудааст. ба сами ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ соҳибони воситаҳои нақлиёт мерасонем ки чорабинии мақсаднок бо номи шартии назорат аз санаи 1 то 10 августи соли 2020 дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон амалиёти муоинаи техникӣ гузаронида мешавад. аз ронандагон талаб карда мешавад ки воситаҳои нақлиётро аз муоинаи ташхиси автомашинаҳо воқеъ дар кӯчаи Шириншоҳ Шеҳтимур дар маҳаллаи сельхозтехникаи шаҳри Хоруг гузаронанд. ёдовар менамоем ки рақамҳои қайди давлатии силсилаи нав баъди гузарондани воситаҳои нақлиёт аз муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ ба ронандагон дода мешавад. бояд қайд намуд ки дар худи маркази ташхиси техникӣ хизматрасониҳои бозрасии давлатии автомобилӣ боҷи давлатӣ суғуртаи воситаҳои нақлиёт ташхиси таҷҳизотҳои газӣ муоинаи тиббии соҳибони воситаҳои нақлиёт ба роҳ монда шудааст. ҳангоми гузарондани воситаҳои нақлиёт аз таҷҳизотҳои муосири техникӣ аз қабили санҷишҳои ҳолати зарнокии партовҳои автомашинаҳо таҷҳизоти рӯшноисанҷӣ таҷҳизоти санҷиши носозиҳои чамбараки автомашина ва таҷҳизот барои санҷиши тамоми қисмҳои эҳтиётии автомашинаҳо муҷаҳҳаз карда шудааст. мо ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбар шод аз он ҳастем ки автомобилҳои моро сари вақт дар муддати кӯтоҳ аз муоинаи техникӣ мегузаронанд. бояд гуфт ки ин ташхиси воситаи нақлиёт сари вақт камбудиҳои норасогиҳое ки дар воситаҳои нақлиёти мо вуҷуд доранд бартараф намуда барои пешгирӣ аз садамаҳои нохуши роҳи нақлиёт роҳандозӣ карда шудааст. дар сурате аз ҷониби кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ошкор гардидани қоидавайронкунӣ дар самти нагузарондани автомашинаҳо аз муоинаи ҳатмии давлатии техникӣ нисбати ронандагон мутобиқи талаботи қонуни амалкунандаи бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда аз соҳибони воситаҳои нақлиёт ҷарима ситонда мешавад.